Ана Бонгои навбатӣ, вагон 2017, 145 ҳазор кисам бо савдо мешавад. Рангашо гуфтасан, ки родной. Мана, агар кива ранги родной кавуд маъқул бошад, бо занг зада савдо ка мегиртон. Рафтем салон ба. Намудои обшивка, до электропакет, центр замок, переключатель ҳои боковинка ҳо ҳаст. Намудои салон, спальник аш нест, потолок ҳо, потолок ҳо ҳай более-менее ким потолок ҳо. Намудои бирка, намудои бирка. Сиденье ш, сиденье ш чарм будааст. Бисмиллаҳ. Пробег 193 ҳазорта нишон дод, 93. Кани лифташ ва оина мебардоштагӯш коркадост. Так, мультируль анҷа зир ҳай, кондитсионер ҳай. Мана кондитсионер, кондитсионер, магнитола ҳай, печка ҳай. Так, оина чӣ қадр мешудагӣ, обогрев, обогрев руль, обогрев сиденье ҳай. Беҳтарин пуштамоним. Корейский галдус буд ми. Ман ин намудои торпеда, 145 ҳазор кисам бо савдо мешавад. Ман агар ки кива маъқул бошад, бовай кун то рамошам мегӯям, ки рам шудагӣ не, ҳамаш този нағз кисам. Хай, бинем чи. Ҳақиқатан ба хай ранг шудагӣ не гуфтусям. Протектор ои балонои пушт беҳтарин, зӯр. Протектор ои балонои пушт, намудои пушт чанқа юрмаошай, айн маълум мешавад, ки значит, ин рангаш ҳаққони родной будааст. Ана тавашам ҳай, бачокчои барои вай ҳай, инҷанда балонои запаска ҳай, протектор ои запаска шам зӯр баст. Мана протектор и запаска ҳай. Ани намудои обшивки тарафи пассажирни, торпедаҳо, торпедаҳомда. Мана инҷа, мана инҷа ҳай, ана унҷа сали чақаҷакиҳош ҳай. Хай, чи не, бай ба маълумот такрор мекунем. Так, Kia Bongo 3, 2017, вагоне, 145 ҳазор сом боз савдо мешавад. Хай, маълумоти пурра дар сомони кифоя нуқта тж.